Салом алейкум, бародаро. Се телефони нав гирифтагим, бародаро. Телефон састани зурай, 256, оперативкаи 12, нархиш 3200 сомон. 256, оперативкаи 12, нархиш 3200 сомон, бародаро. Надин, састани 3200 сом. Не, Хонорай, Хонор састани зурай, бародаро. Телефон састани зурай, 128 гигай, нархиш 1100 сомон, 1100 сомон, 128 гигай, бародаро. Не, Redmi Note 14 Pro Plus ай, 512, оперативкаи 12 ҳай, бародаро, нархиш 4000 сомон. Redmi Note 14 Pro Plus, 12 ва 512, нархиш 4000 сомон, бародаро. Хушвак нархҳоро нафаҳмодим тона, бародаро, ки телефони алиш мегӯем, ки алиш алишда фақат ай Душанбе, ай Клуб, ай Данғара алиш мекунем. Телефон метем, болои шуту метем, алишда Қарған бер, магазин якай спунай, бозори Фарғон, дукони 121 номером, бародаро, дорои экран мемонам, занг бизанед. Не, S23 Ultra мегири, S24 Ultra мегири, S22 мегири, любой хе телефона магазини якай спун Қарғанда овардагиай, бародаро. Магазини якай спун алиш болои шутум, любой кора мекунед, бародаро. Марҳамат, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, бародаро, шумо намеяд. Ина, бародаро, Қарғанда магазини якай спун айфон овардагиай. Любой ном айфон 15 мегири, 16 мегири, любой ном айфон, бародаро, Қарғанда овардагӣ. Ина, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намеяд, бародаро. Марҳамат, Қарғанда магазини якай спун аксия каргай, бародаро. Ина бин, марҳамат.